ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо нашри аввали барномаи иттилоотии ахбор аст. Дар студия манчер маҳкамзода. таъмини рушди бо низоми зеҳни сунъӣ, рақамикунонии иқтисодиёти миллӣ ва технологияҳои инноватсионӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати пешгирифтаи давлат буда, дар як муддати кӯтоҳ бо ташаббус ва дастгирии бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, заминаҳои инфраструктури иқтисоди рақамӣ ва асосҳои ҳуқуқии соҳа ташкилу тақвият ёфтанд. Иқтисоди рақамӣ ин рақамикунонии соҳаҳои иқтисоди миллӣ тавассути истифодаи васеъи технологияҳои рақамии компютерӣ мебошад ки барои баланд бардоштани маҳсулнокии истеҳсолот, таҷҳизот, нигоҳ доштан, фурӯш ва дастрас намудани молу хизматрасониҳо мусоидат мекунад. Ҳикматулло Назаров ва Маҳмадсаиди Камол гузориш медиҳанд. иқтисоди рақамӣ ин омили муҳими баланд бардоштани самаранокии тиҷорат ва сатҳи зиндагии мардум ба ҳисоб рафта, чунин намуди иқтисодиёте аст ки дар асоси истифодаи технологияи иттилоотию платформаҳои рақамӣ рушд меёбад. Он доираи фарохи соҳаҳои иқтисодиётро дар бар мегирад ки истеҳсоли мол, хизматрасонӣ ё дигар фаъолияти иқтисодиро ба таври рақамӣ амалӣ менамояд. ҷумҳурии бо ҳам метавонад ки таи солҳои охир ба ин раванди пешқадами ҷаҳонӣ шомил шавад ва хароҷотҳои истеҳсолӣ дар ин ё он соҳаи иқтисодиёти миллӣ ба маротиб кам гашта, мана истеҳсоли маҳсулот, дастрасии маълумот ба истеҳсолкунандагон ва тамоми самтҳои зарурии раванди истеҳсолот ба маротиб рушд меёбад ва мо ҳам метавонем ки дар ҷомеаи ҷаҳонӣ мавқеи худро пайдо кунем ва иқтисодиёти мо ҳам беш аз беш рақобатпазир гардад. имрӯз технологияҳои рақамӣ аксари соҳаҳоро фаро мегирад, аз он ҷумла соҳаи кишоварзиро. автоматикунонии равандҳо, рақамикунонӣ ва истифодаи маълумоти дақиқ имкон медиҳад ки ба нақшагирӣ, ҳисоботгирӣ, қабули қарорҳои муфид ва саривақтӣ, баландбардоштани ҳосилнокии амалиёти кишоварзӣ беҳтар ва маҳсулоти хушсифату бехавф истеҳсол карда шавад. рақамикунонӣ имкон медиҳад ки равандҳои истеҳсолот дақиқтар карда шуда зери назорат гирифта шавад. қарорҳои рақамӣ ба кишоварзону деҳқонон имкон медиҳад ки обу ҳаворо пешгӯӣ кунанд, хавфҳоро арзёбӣ кунанд ва стратегияҳои истеҳсолии худро мутобиқ созанд. истифодаи технологияи рақамӣ барои мо агар аз як ҷиҳат ин сарфаи ками вақт дар истеҳсолот бошад, аз ҷиҳат дигар ин хароҷотҳои истеҳсолиро кам мекунад ва дар муддати кӯтоҳ мо метавонем самаранокии баландро дар соҳаҳои гуногуни истеҳсолӣ даст биёбем. дар мо аллакай гармхонаҳои замонавӣ ки дар шароити имрӯза дар давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон аз он истифода мебаранд, дар ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай мо ба он даст ёфта истодаем. фабрикаҳо корхонаҳои дигари истеҳсолие ки аллакай мо дорем, аксарияташон ба технологияи рақамӣ даст ёфтанд ва аҳамияти ин ҷанбаро аллакай дар худ дарк карданд ва боз ҳам бештар васеъ истифодаи технологияи рақамиро дар худ ба нақша гирифтанд. гузариши ҳама соҳаҳои иқтисодиёт ба шакли нави фаъолият бо технологияҳои рақамӣ бо истифода аз интернет, телефонҳои мобилӣ ва технологияҳои иттилоотию коммуникатсионӣ буда аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти гузариш ба низоми нави иқтисодӣ, яъне рақамикунонии иқтисоди миллӣ ва татбиқи технологияи инноватсионӣ корҳои назаррас анҷом дода шуданд. дар натиҷаи гузариш ба иқтисодиёти рақамӣ хароҷотҳо кам мешаванд, мана суръати дастрасии маълумот ё суръати иҷро кардани ин ё он амал ба маротиб зиёд мегардад ва истеҳсоли маҳсулот зиёд гашта, дар натиҷа самаранокии иқтисодии мана тамоми фаъолият баланд мегардад. марҳила ба марҳила амалинамоии дастгириҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои гузариши соҳаҳои иқтисодиёт ба иқтисоди сатҳи нав, яъне иқтисоди рақамӣ замина фароҳам оварда, рақамикунонии фаъолияти сохторҳои давлатӣ ва соҳибкоронро осон гардонид. ҷиҳати вусъат бахшидан ба равандҳои инноватсионӣ ва истифодаи ҳамаҷонибаи имконоти технологияи рақамӣ дар иқтисодиёт, солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон карда шуд. зеби дастархон таҳти ҳамин ном дар шаҳри Душанбе озмуни ҷумҳуриявии нонпазӣ ва маҳсулоти нонӣ, қаннодӣ, ҳалвопазӣ, шириниҳои миллӣ ва муосир ҷамъбаст гардид. тафсилоти бештар дар таҳияи Мансури Ҷалол. ҳалвову ширинӣ ва нону маҳсулоти нонӣ ки зеби дастархон аст, дар ин боғи дилрабо ба сокинону меҳмонон муаррифӣ гардид. озмуни ҷумҳуриявии нонпазӣ ва маҳсулоти нонӣ, қаннодӣ, ҳалвопазӣ, шириниҳои миллӣ ва муосир
تحت عنوان زیبی دسترخوان جنبست و بهترین ها قدردانی گردیدند. در آزمون نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان و کارخانه و شرکت های شهر و ناحیه های مملکت اشتراک نمودند. هدف اساسی آزمون از احیای عنعنه های ملی، عمومی گردانیدن سنت های بهترین آماده سازی شیرینی های خلق تاجیک، ترغیب احترام به هنر شیرینی پزی، هوسمند کنی شهروندان برای صرفه‌کارانه و ماهرانه پختن نوع‌های گوناگون شیرینی ها و به نسل‌های آینده میراث گذاشتن طرز و اصول پختن آن ارزیابی می‌گردد. مهمانان و اشتراکچیان آزمون به نمایش نوع‌های گوناگون محصولات نانی، قنادی، حلواپزی که در باغ کوروش کبیر شهر دوشنبه به معرض گذاشته شده بود شناس شده به نمونه بهترین آنها بهای بلند دادند. ابراز گردید که آزمون با مقصد بلند برداشتن اقتدار استحصالی در مملکت بهتر نمودن صفت استحصال وطنی گذرانیده می شود. بعد از سنجش و از نظرگذرانی غالبان آزمون معین کرده شده در فضای تنتنوی به غالبان و اشتراکچیان فعال از جانب نمایندگان سپاسنامه و تحفه های خاطروی سپاریده شد. خدمت در صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان قرض فرزندی هر یک شهروند بوده. جوانان خودآگاه و وطندوست را میباید در پی حفظ مرز و بوم و پایداری صلح و ثبات مملکت از خود دلیری و مردانگی نشان داده با حس افتخار ملی به صف قواهای مسلح پیوندند. درست است که ارتش ملی برای ملت تاجیک بزرگترین دستاورد زمان صاحب اختیاری بوده. خدمت در صف آن و حمایت مرز و بوم وطن از هر یک شهروند مسئولیت بلند وطنداری را طلب می نماید. گزارش همکارانمان در این خصوص. قواهای مسلح کشور سپری با اعتماد تامین کننده صلح و امنیت و مهمتر از همه اساس رشد و پیشرفت مملکت می باشد. از اینجاست که همساله جوانان ما با احساس بلند مسئولیت و دوست داشتن میهن به صف ارتش پیوسته قرض فرزندی خویش را سربلندانه ادا می نمایند. صلح و ثبات و آسودگی اهالی مملکت از خدمت صادقانه و صافدلانه هر یک سرباز و افسر شجاع این وطن و سرزمین وابسته است. مورد ذکر است که قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان زیر توجه همیشگی حکومت مملکت قرار داشته در همه جزء و تامهای کشور شرایط خوب خدمتی فراهم آورده شده است. تأسیس یافتن قواهای مسلح در تاریخ نوین تاجیکان در برابر به دست آوردن استقلالیت کامل کشور موقع بسا خاصه دارد، زیرا ارتش ملی یکی از رکنهای اساسی دولتداری کفیل صاحب اختیاری، تمامیت ارضی، نیروی تامین کننده امنیت و ثبات و حفظ منفعت‌های ملی و دولتی به حساب می رود. در واقع شرایط فراهم آورده حکومت مملکت تقاضا می نماید که جوانان در روحیه وطن دوستی و خویشتن‌شناسی تربیت یافته در همه مورد برای دفاع سرزمین خویش آماده باشند. امروزها سربازان با دلگرمی و صداقتمندی در قسم‌های حربی مملکت ادای خدمت نموده قناعتمندی خویش را نسبت غمخوری‌های پیوسته سرفرمانده عالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان بیان می‌نمایند. من سرباز خطاری بلدیو ابوبکر مدت یک سال است که در قسم حربی 07 ادای خدمت کردم. سالهای اخیر برای سربازان در قسم‌های حربی جمهوری شرایط مساعد فراهم آورده است و شخصا از نام خود و از نام تمام خدمتچیان حربی به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت سرفرمانده عالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان منادای خود را بیان کردیم که برای سربازان چنین شرایط‌های حاضر زمان را مساعد فراهم آوردند و به هر یک شهروند یا اینکه خدمتچی حربی گفتنیم که ما نه تنها یک یا اینکه 2 سال بلکه تا آخر عمر خود برای وطن خدمت کنیم و وطن و پرزیدنت و خلق خود صادقانه خدمت میکنم. واقعا هم استواری و پایداری صلح و ثبات از معرفت حقوقی و تعلیم و تربیت خوب افسران و سربازان منشأ گرفته سطح آماده باشی جنگی هیئت شخصی نیز بالا برداشته می شود. در قسم‌های حربی قواهای مسلح مملکت برای علم آموزی و از خودکنی تاکتیک‌های جنگی درس‌های نظریوی و عملی به طور وسیع براه مانده شده. سربازان در طول خدمت خویش تمام پهلوهای آماده باشی حربی را می آموزند.
ободонӣ дар маҳал дар деҳаи обидараи шаҳри ваҳда давоми 3 моҳ бо саҳми сокинони деҳа муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 113 сохта мавриди истифода қарор дода шуд. бо ба истифода қарор гирифтани мактаби нав шароити таълим беҳтар ва мушкилоти ҷойҳои нишаст бартараф гардид. гузориши маҳмадалӣ абдукарим дар ин хусус. ҳидоятҳои созандаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон имрӯз роҳнамо ва ҳидоятгари сокинони шаҳри ваҳдат аз ҷумла аҳли ҷомеаи деҳаи обидараи даҳанаи ҷамоати деҳоти ба номи абдулло абдулвосифи шаҳри ваҳдат гардида бо азму иродаи ватандӯстона давоми 3 моҳ ба ҷои мактаби дар ҳолати садамавӣ қарордоштаи соли 1958 сохта шуда иншооти нави дуошёнаи таълимӣ муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 113 бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ваҳдат иқдомҳои созандагии кумитаи маҳалла ва сокинони деҳаи обидараи даҳанаро аз фазилатҳои наҷиб ва ободкорона арзёбӣ намуда иброз доштанд ки давоми соли 2025 дар баробари бунёд ва мавриди истифода қарор додани якчанд муассисаҳои нави таълимӣ дар шафати иншооти таълимии фаъолиятдоштаи деҳот ва маркази шаҳр аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузор 145 синфхонаҳои нави иловагӣ сохта шудааст ки шароити донишомӯзӣ 7500 нафар насли наврасро дар соли нави хониш беҳтар менамояд. мактаби нави бунёд намуда муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 113 дорои 8 синфхонаи нав ва муҷаҳҳаз бо лавозимоти таълимӣ буда дар иншооти таълимӣ 225 нафар хонанда ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. дар ин муассисаи нави бунёд гардида ки дорои синфхонаи нави технологӣ мебошад, хонандагон дар баробари омӯзиш тавассути компютер барномаҳои таълимиро хуб аз бар менамояд. ҳамакнун бо бунёди иншооти нави таълимӣ имконият фароҳам омад ки 15 нафар омӯзгорони тахассусманд бо ҷои кори доимӣ фаро гирифта шаванд. мо омӯзгорон аз бунёди чунин иншооти нави таълимӣ хушҳол гашта ваъда медиҳем ки насли наврасро дар рӯҳияи ватандӯстӣ хештаншиносӣ тарбия намоем. дар партави ҳидоятҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат ва истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ҷамоати деҳоти абдулло абдулвосифи шаҳри ваҳдат дар баробари таҷдиду навсозӣ ва бунёди иншооти ҷаштӣ сохтмони муассисаҳои таълимӣ дар мадди аввал қарор дорад. дар ин замина бунёди чунин як муассисаи нави тозабунёд дар деҳаи дурдасти обидараи даҳанаи шаҳри ваҳдат оянда барои дар рӯҳияи ифтихори миллӣ ватандӯстию худшиносии миллӣ тарбия намудани насли наврас нақши бориз мегузорад. маҳмадалӣ абдукарим, айюби маҳмурод, ваҳдат, ахбор. деҳқонони шаҳри исфара бо истифодаи самараноки обу замин, парвариши хуби зироат ва афзун намудани ҳаҷми маҳсулоти кишоварзиро ба роҳ монда, ба ин васила бозори истеъмолии сокинонро бо маҳсулоти худӣ таъмин менамоянд. дар ин гӯшаи диёр сокинон ба замину заминдорӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, ҳар як қитъаи ба зиммаашон бударо самаранок истифода менамоянд. гузориши Собир Аюбӣ. кооперативи тиҷоратии кишоварзони навгилем яке аз хоҷагиҳои калони кишоварзии шаҳри Исфара ба ҳисоб рафта, аҳли саҳрои хоҷагӣ имрӯзҳо ҷиҳати саҳмгирӣ дар таҳкими амнияти озуқавории мамлакат суботкорона заҳмат мекашанд. хоҷагии мазкур дорои 268 гектар замини кушод буда, алҳол инҷо асосан ҷиҳати саривақт ғундоштани ҳосил ҷаҳду талош доранд. баъди ғундоштани ҳосил дар майдонҳои холӣ шуда бошад, деҳқонон ҷиҳати истифодаи мақсадноку оқилонаи замин ва аз як замин рӯёнидани 2-3 ҳосил умури вобаста ба кишти такрориро ба роҳ гузоштанд. алҳол дар ин майдонҳо кишти караму сабзӣ, турбу шалғам ва зироатҳо барои хӯроки чорво бо маром ҷараён дорад. ҳамин рӯз мо 80 гектар силос кишт кардем, 20 гектар сабзӣ, 20 гектар турбу шалғам, 1 гектар картошка кишти такрорӣ, 50 сотиқ бодаринг, 20 сотиқ лаблабу ошӣ. ба нақша дошта будем ки ҳама пурра кишти мо гузарондагӣ ҳамин рӯз ба коркарди агротехникӣ дар заминҳои кишт карда шуда рафта истодааст ки мана чуноне ки мебинем кишти такрорие ки мо гузарондем пурра ҳамаш нашунамош бениҳоят нағд мебошад. мо сар карда культиватсияи якум дуюм гузарондем, мана озуқадиҳӣ силосҳои такрории офтобпараст
сабзӣ. ҳамин рӯз мо албатта ният мо бениҳоят калон аст ки ва бовариам дорем ки киштое ки такрорӣ гузарондем бениҳоят ҳосили назм медиҳад. бояд тазаккур дод ки деҳқонони хоҷагии мазкур дар парвариши зироатҳо таҷрибаи бой дошта дар як сол 2-3 маротиба ҳосил мегиранд. имсол кишоварзон тасмим гирифтанд ки дар 100 гектар кишти такрории зироатҳоро гузаронда дар таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулот саҳми назаррас гузоранд. бино ба иттилои раёсати кишоварзии шаҳр имсол дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ дар майдони 1948 гектар кишти дубораи зироатҳо роҳандозӣ мешавад. дар замони соҳибистиқлолӣ бо иқдому ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон ҳунари қолинбофии дастӣ дубора эҳьё гардид. бо таваҷҷӯҳ ба рушду эҳьёи ин ҳунари қадимии мардуми тоҷик дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд коргоҳҳои қолинбофӣ таъсис дода шуданд. чунин як коргоҳ соли 2022 дар шаҳри Бӯстон ба кор дароварда шуд ки 10 нафар занону духтарон ба қолинбофӣ машғуланд. идомаи матлаб дар гузориши ҳамкорони мо. нигина ёрова дар яке аз коргоҳҳои фулузоти нодири Тоҷикистон қолинбофӣ мекунад. ин ҳунари қадимии халқи тоҷикро дар мактаби миёна омӯхтааст. нигина иброз дошт ки қолинбофӣ барои духтарон шуғли муносиб аст ва метавонанд бо ин роҳ ба хонаводаи худ кӯмак кунанд. ҳоло ҳадафи аслии ёд додани қолинбофии дастӣ ба духтарон буда дар ин баробар саҳм гузоштан дар рушду эҳьёи ин ҳунари аҷдодӣ мебошад. бо ташаббус ва дастгириҳои пешвои муаззами миллат ҷаноби оли муҳтарам Эмомалии Раҳмон ин коргоҳи бофандагӣ қолинбофӣ бо нахҳои абрешимӣ кушода шуда дар тӯли ин 3 сол мо дар инҷо кору фаъолият дорем. дар ин муддат аллакай ки мо аз тамоми шаҳру ноҳиё шогирд омода намудаем ки аз дарвоз будан деваштиҷ масҷо ки омода ин ҳунарро аз мо омӯхтанд ва дар ҳамон шаҳру ноҳияҳои худашон ҳамхел коргоҳҳо таъсис дода кору фаъолият намуда истоданд. занону духтарони коргоҳ мегӯянд қолинбофӣ кори заҳматталаб аст, вале муҳим бароямон доштани ҷойи кор ва манбаи даромад мебошад. коргоҳи қолинбофии корхонаи воҳиди давлатии фулузоти нодири Тоҷикистон соли 2022 дар шаҳри Бӯстон таъсис дода шуд ва дар самти соҳибкасб гардидани занону духтарони бешуғл саҳми муносиб дорад. дар ин коргоҳ занону духтарон қолинҳои гуногун андозаро бо истифода аз нахи абрешим омода мекунанд. ҳамзамон дар тарҳу намои қолинҳо аз нақшҳои қадимии миллӣ истифода мебаранд. кори қолинбофӣ заҳмати зиёд талаб мекунад. пеш аз ҳама хоҳиш, агар хоҳиш бошад баъд сабр, ки ҳар як катаки онро шумораш агар як катак хато бурод тамоми қолин метавонад гул хато бофта шавад. барои ҳамин сабру таҳаммул албатта ки ва зеҳни тез албатта лозим аст. мо занону бонувоне ки дар инҷо кору фаъолият мекунем албатта ҳамаи нозукиҳоро дар ин тӯли 3 сол аз худ намуда кӯшиш намуда истодем ки маҳсулоти беҳтаринро бо сифати беҳтарин истеҳсол намоем. ба таъкиди ҳунармандон барои омода намудани як қолини дастибоф мувофиқ ба ҳаҷмаш аз 6 моҳ то 2 сол ва зиёда аз он вақт сарф мешавад. ҳунари дастӣ ки заҳмати бештарро талаб мекунад ҳамеша харидорони зиёд дорад. қолине ки ман ҳозир бофта истодам он андозааш 2 метр ба 160 сантиметр мебошад ки ҳозир айни ҳол ними он бофта шудааст дар тӯли 1 сол ва боз худо хоҳад 1 сол пас қолин пурра омода мегардад ва ба марази тамошо бароварда мешавад. дар шаҳри Бӯстон ҳамчунин аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии фулузоти нодири Тоҷикистон коргоҳҳои дӯзандагии истеҳсоли пойафзол ва маснуоти заргарӣ таъсис дода шудааст. ҳоло дар ин 4 коргоҳ 63 нафар бо ҷои кор таъмин мебошанд. дар давоми 8 моҳи соли равон дар ин 4 коргоҳи корхонаи воҳиди давлатии фулузоти нодири Тоҷикистон ба маблағи бештар аз 1 миллион сомонӣ молу маҳсулоти гуногун аз қабили либоси ягонаи мактабию корӣ, пойафзол, қолин ва маснуоти заргарӣ истеҳсол карда шудааст. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, шаҳри Бӯстон, ахбор. дар саҳифаи навбатӣ ҳамкоронамон шуморо бо хабарҳо аз хориҷи кишвар ошно месозанд.
заминларзаи навбатӣ бо иқтидори 7-14 балл дар соҳилҳои Камчаткаи Федератсияи Русия ба амал омад. Маркази он тақрибан дар умқи 100 километр дуртар аз шаҳри Петропавловск ҷойгир буд. Мақомоти минтақа дар бораи таҳдиди сунамӣ хабар доданд. Хадамоти таъҷилӣ ба ҳолати омодабош гузаронида шуданд. Тибқи маълумоти пешакӣ қурбониён вуҷуд надоранд, аммо якчанд манзилҳои истиқоматӣ хароб гаштанд. Хатари заминларза на танҳо ба Федератсияи Русия вуҷуд дорад, балки ба кишварҳои ҳамсоя низ хатари ҷиддӣ ба бор меорад. Бояд қайд кард, ки дар Камчатка чанд моҳ боз фаъолияти заминларзаи зиёд мушоҳида мешавад. дар шаҳри Гуанчжоуи ҷумҳурии мардумии Чин тӯфони шадид ба амал омад. Бар асари тӯфон зиёдтар минтақаҳои Тяньхэ, Хайҷу ва Баюнь зарар диданд. Ба гуфтаи кормандони наҷотдиҳӣ талафоти ҷонӣ дида намешавад. Бар асари тӯфон дарахтон ва ноқилҳои барқ бо пуррагӣ хароб гаштанд, дар ҳоле ки коршиносон хатарҳои афзояндаи марбут ба тӯфонҳои тропикиро, ки аз сабаби тағйирёбии иқлим шадидтар мешаванд, таъкид карданд ва ба сокинон ҳушдор доданд, ки бесабаб аз манзилҳои истиқоматиашон набароянд. дар минтақаҳои назди соҳилии штати Аляскаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо қувваи 7 аз 10 дараҷа заминларза ба амал омад. Маркази заминларза 87 километр дур аз қисми ҷанубии шаҳри Сандпойнт дар умқи 20 километр ба қайд гирифта шудааст. дар ин бора намояндагони хадамоти геологии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико хабар доданд. бар асари офати табиӣ роҳҳо ва биноҳои кӯҳна зарар диданд. ҳамчунин дар пайи таконхӯри замин хатои интиқоли нерӯи барқ корношоям гардида, сокинони чанд минтақа аз истифодаи барқ маҳрум монданд. дар бораи талафоти ҷонӣ ва осебдидагон маълумот дарҷ нагаридааст. барои бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ кормандони хадамоти дахлдор сафарбар карда шуданд. бар асари суқути ҳавопаймои хурди мусофирбар дар шаҳри Лондони Англия 4 нафар ба ҳалокат расиданд. тибқи иттилоъ ҳавопаймо ба ширкати Zeus Aviation тааллуқ дошта ба самти Нидерландия сафар дошт. шоҳидони ҳодиса мегӯянд, ки ҳавопаймо чанд дақиқа пеш аз суқут оташ гирифта, сипас ба замин афтодааст. барои дақиқ кардани сабабҳои ба фалокат дучор шудани ҳавопаймои хурд комиссияи махсус таъсис дода мешавад. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоъоти ахбор. хайр, саломат бошед.